салому алайкум дӯстон бардорони гиромӣ ва хӯҳарони гиромӣ, умедворам ки тансиҳати хонавода сарбаланд аст. Ҳар ки ҷое бошед набошед, аллоҳи меҳрабон ёру мададгортон. Бардорони вафо хӯҳарони гиромӣ, раҳмати калон барои дастгиритон, барои ҳар як лаймодатон, барои видеоро паҳн кардантон, барои бовариятон, миннатдорӣ хидмат ба ҳар як қадами шумо мерасонам. Бардорони вафо хӯҳарони гиромӣ, ай ҳама шумо эҳтиромона хоҳиш мисли ҳар вақта ҳамеша падилиса лайка комментария фаромӯш намекунем. Бардорони вафо хӯҳарони гиромӣ, як чиз дигар нагуфта намона, ранги ҳар вақта дар поён закрепит кардагӣ телеграми мо медорем, подписация мекунем, дастгирӣ мекунем. Ин сайти телеграма навои кардагим, ай названи видео диде ки гап дар бораи ки мера видео пурраша дар ҳами телеграм мепартон. Бардоран азиз медорем ҳама каса кадаме ки дидагӣ неста ин видеоро парагиша тамошо мекунем. Хоб бардоран азиз вафо хӯҳарони гиромӣ, дар ҳамҷа як номер мебура, ин бародари мо дар корҳои хар иштирок мекунад ва айни ҳол такси мезанад, яъне ки граница мерам я кадамет ки бардоран азиз граница рав ҳастен. Масъад як номери бародари мо диде Холух ном дорад. Кадамет ки бардоран азиз документот неправильно нотариай айхонат баромада наметавонӣ ва пеш метоа рафта наметавонӣ, ҳамин номери бародари мо да зам бизан мерава ай пеш хона, якум иншааллоҳ мегиратон, соҳ саломат мебара миёра бо дар пеш хонатон мефуронатон. Ва баъдан чӣ гуфтаем бародари азиз, ин бародари мо мақсад магазини фруктовиам дорад. Мақсад кадаме ки ай 5000 боло, яъне ки харид мекунад, харидорӣ мекунад барои тӯи маъракашон, барои ягон ташкилишон, то тамоми кунҷи канори ҳами Москваро доставкаш бесплатна метавонед ки муроҷиат кунед. ҳамин номери бародари мо аст, ҳам граница мера, ҳам магазин фруктови дора. мақсад муроҷиат кунед, мебара овуртона мерасона, иншааллоҳ доставкаш бесплатна. хоб бардоран аз вафо хӯҳарони гиромӣ, ай названи видео диде ки гап дар бораи ки меравад. Бардоран азиз, ин видеоро кадоме партофтагӣ буд намедонам дар ютуб, қапа фикрам ки просмотр нагирифт, хостам ки як бор дига мақсад ҳамира нишон бутам, то ки ҳам ҷавоне мо бибинанд, ибрат чун шава. мақсад ба фиреби ҳами паданалато чун накунанд, гирифтор нашаванд, нараванд, хичона дар таи бало намонанд, яъне ки мақсад ба мисли ҳамё издивоҷашон накунанд, лату кӯбшон накунанд. ба ҳам хотир бардорони азиз вафо хӯҳарони гиромӣ, чандқадар метавонем видеоро паҳн кунем, подписия кунем, лайк бимонем, то ки мақсад ҷавонои мо бибинанд. мақсад ҳамин партоф рувош бисёри бад паҳн шудааст, бисёри бад пайдо шуданд. ба ҳам хотир дар ҳамин ҳолатҳо гирифтор нашаванд. видео пуррагиша дар ин телеграм мепартон. бардорони азиз медорем тамошо мекунем ҳама каса. хоб бардоран азиз вафо хӯҳарони гиромӣ, ҳамин ха гап доштам дар бораи ҳамин гап задам гузаштам, аки чанд касо видео кардагиам, мо дига намехоҳем гапа дроз кунем, кашониш кунем ва кадомет ки медонем мебинем. мо дар киҷо хародари мо метрод тиёпилистанда вишавои ярмаркада 4 этажда азия ҳиҷома дар хизмати ҳамаи шумо ҳастем. бардоран азиз, кадомет ки ҳиҷома кунем, биёед иншааллоҳ мо дар хизмати шумо ҳастем. номера ва адресо дар рӯи экран мебура, видео мемонад, то ахир тамошо кунем. бохир дар паноҳи аллоҳ бошед. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Ишқале ки акара мебинед дар фитавочка қарор дорад, дар ҷои мо меҳмон шуда. Акаҷон хуш омадед. Ишқале фитавочка авшен, ишқале фитавочка соза бихе. ина бардоран азиз, биё иншааллоҳ ин фитавочка барои васпален хиниктон бардордан, барои вазн пафтан, барои намаки бадан гум казана, яъне хеле пагода варкне беҳтарин чиза. биё иншааллоҳ мо дар хизмати шумо ҳастем. баъд ин ишқале ки бардоран мебинем, ҳиҷомашон кардем, машааллоҳ беҳтарин хунуш баромадиста бардора. бародарҷон ишқале чихаест сехта якум бора ҳиҷома гирифтеста? ду борши авшани чиха буда баъди ҳиҷомагирӣ чихаест мекунихта. ина бардоран азиз, биёед иншааллоҳ аз ҳиҷома дар хизмати ҳамаи шумо ҳаст. бардоран азиз, ина чихале ки мебинед номеро ва адресо. канали мо Миради ТВ обуна шудан фаромӯш накунед. видео мебурем иншааллоҳ тамошо мекунед. ин бародар чихале ки мебинед дар сар задем 4 банка мондагиша дар пишти задем. бародарҷон чихале хӯ масаж чиха буд, масаж чиха гузашт. ина бардоран азиз, баъди фитавочка мебуред, сенам масаж мекунем, рушной аппарат вакуумни, баъдан ҳиҷома мекунем. марҳамат кадаме ки ҳиҷома кунед, биё иншааллоҳ мо дар хидмати ҳамаи шумо ҳастем. бохир дар паноҳи аллоҳ бошед. ассалому алайкум.